Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахшта J. Дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд нав мошинои нав роӣ кардем ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маълумот сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экранамада роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имзо навор ҳастад сечкаи фурӯшӣ Daewoo Nexi, Lanos ва ҳастад Opel Hatchback ВАЗ 2109, Toyota Camry 2 ва дӯстон азиз Toyota Corolla ва мошинои Daewoo Tico ки бо нархҳои арзон ва Opel Vectra бо нархи арзон ва мошиное ки аз Москва роӣ кардагиам ҳастанд. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари наста ки аз кадом маркаи мошин ки ба шумо ки лозим аст, агар ки мо ёфтем дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 140 сомония аст. Мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо кунем. Марамат рафтем. ва ҳамчунин бародарои азиз аз ширкати Sunamid ба шумо гиёҳҳои табииро тавсия метиҳем. Ин гиёҳҳо хубишон дар чист ки аз алафҳои табиӣ тиёр шудагиҳои бехимикат мебошад. Ай ҳама главни и дар чӣ мебошад ки бо хондани оятҳои Қуръони Карим тиёр шудагиҳ, яъне ки дуо хондаги ҳастанд ин гиёҳҳо. Барои бисбол яъне ки бенасли шахсое ки фарзанддор намешаванд, ин гиёҳҳоро ба ҳамон хел шахсҳо тавсия метиҳем. Ва ҳамчунин барои бақувват кардани мардонагӣ мужская сила бисёр гиёҳи хубай мардонагиро бақувват мекунад. Натурал ягон бигем ки химика таркибаш надорад. Ва ҳамчунин аз ширкати Sunamid ба шумо боз дигар гиёҳҳоро тавсия метиҳем. Лёгкий, яъне ки бронхит, шахсое ки балғам доранд, бигем ки шишошон май бастанд, сулфа мекунанд, ин барои ҳамон хел шахсҳо тавсия дода мешавад. Ва ҳамчунин барои шахсое ки фаромӯшхотиранд, яъне ки тез фаромӯш мекунанд, ба шумо памядро тавсия метиҳем. Инашам аз ширкати Sunamid мебошад. Беҳад гиёҳҳои хуб ҳастанд. Ва ҳамчунин барои шахсҳое ки тез асабонӣ мешаванд, барои ин шахсҳо мо нерви тавсия метиҳем. Нерви ҳам инам аз ширкати Sunamid мебошад барои шахсое ки асабошон хурданд. Асаб чӣ гуна монда мешавад? Мақсад бародарои азиз шахсоне ки вақте ки хоб мекунанд, неки асаб хоб намекунад. Ба хотире ки асаб роҳат шава ва дам бигира, ҳамин гиёҳҳоро истифода мебарем. Вақте хоб мекунем, асаб баробари танам хоб мекунад, уже нерви успокоит мешавад. Ва ҳамчунин аз ширкати Sunamid боз дигар гиёҳ ҳастак, беҳад гиёҳҳои бисёр ҳастак ва хубам ҳастанд иншаллоҳ. Барои давлени в норме, яъне шахсое ки давлени доранд, яъне ки фишори хун доранд, барои ҳамон шахсҳо мо давлени в нормеро тавсия метиҳем ки давлениро норма мекунад, яъне ки на пастшиданаш мемонад, на баланд шидан, бо ҳамон чӣ худаш бармегардонад. Ба хости бародарои азиз боз гиёҳи дигарро тавсия метиҳем ба номи Штавика барои зоб ҳастак аз ширкати Арабисмиёд мебошад. Ва дигар намуд гиёҳҳоро бо ҳамин рақамҳои рӯи экран занг зада аз мутахассисои ширкати Шифофармо маълумоти пурра мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Яка мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастад ки срочная Mercedes-Benz C-Class сечка соли 461994 ҳастад ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад, гази евро 4 ҳам дорад. Объем мотори 8 литра, коробка автомата, сайстари мошин мега чотка. Мошин коробка автомат простой, хоб 4 электропакет, 4 балони пачка, дискаҳош нав, свети серия сатсон аз мошин мегад, ягон ҷой задагӣ пӯшидагӣ надорад. Хадавоиш нав кардагӣ, документош буд шудагӣ ҳастаем. Мошина мегири фақат ҳай мекунӣ. мошин мегад срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 42000 сомоне ки боз муомила мекунад ва мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тузда. 42000 сомоне аст баъд боз муомила мекунад, илтимос мегад фақат харидори аниқ занг занам. алиш намешавад мегад тоқа суми холӣ. нархи мошин арзон, хай коробка автомат, электропакет ҳамаш қоидавӣ. 42000 бо савдо дорад. мошин дар ноҳияи шаҳри Туз. Якумаш рақамҳои Тисел, ахирдуюмаш рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. шахсоне ки мехарем маълумот дигар маълумот шакарем мошине ки тоза ка мегад омада бина мегад срочно пул дар курае. маълумоти дар рақамҳои Тоҷикистон ки дар рақамҳои Россия занг занед. ва дӯстон азиз, шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маълумот роӣ кунем, мо рекламаш мекунем. лайкотонро фаромӯш накунем ва силкаи навора подписаш кунем. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад ки Daewoo Nexi ҳастад ки срочно фурӯхта мешавад. соли 461995 ҳастад ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. объем мотори 1.6 литри простой. коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин сети сафедам харид тоза, салоншам тоза, мактафон, балон ҳолати кори, мошинча мега соза. нархи мошина мега 16000 мегем бо арзони хуб мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ина рақамошон 918 кор мекунад ва дар рақамошон WhatsApp ҳам дорад. аз ҳама хубуш дар рақамошон занг заред, қачон муомила мегиред ки мошина рафта аз пеш бинен, яъне савдо кунем. мошинча мега тоза, омада бина мега срочно сум дар курае. мошин мардон дар пойтахт 16000 сомон аст бо муомила мешавад. мошинча мега чотка. баробар шахсоне ки мехаред занг заред, маълумотча гиред. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Салом алейкум дӯстони азиз, Хачибеки фурӯшӣ
Солиш 97. Сӯзишвориш газ бензин. Газша 90 бензини холӣ буда, газша 90. Уҷат тонировкаш 1 сола кадаги, нав кадаги, 4 баллони нав пач кадаги. Поли губкават кадаги машинча. Состояниш зурай. Краскаша нав кадаги, полировка мекунӣ тамом. Тут дари пеш электропакет. Чехолои нав. Коробка механика. Мотор 1.6 простой. Шашкиюш вари надошта, ABS дошта. Шашкиюш вари надошта. Мотор 1.6 простой. 4 баллони пачка задаги. 4 баллони нафт. Уҷат 1 сола, тонировка 1 сола, аккумулятори пачка. Машин состояниш зурай. Нарша 42000 мега, 42000 сомон. Номерои соҳибаш 918 486 13. Имо WhatsApp дора. 918 486 13. Имо WhatsApp дора. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Chevrolet Lanos. соли 26 2012 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензин, авбиё мотор 1 литр, коробка механика, сайстани мошин мега чоткай. Мошин мега ҳамаш бисёр документ дорад, мошин мега дар учёт мондагӣ. Хоз безконечни страховка дорад, мошин мега барои доставка меша, мошин масъала намехӯрад. Задагӣ пӯшидагӣ надорад, мошин салон тоза, кондитсионер баломаш нав астае. Мошин бадрон дар территорияи Россия, Москва, город Солнечногорский да мошин будааст, яъне ки город Солнечногорский, ҳамин хеле маълумото. Хоб агар ки ба ки ҷое ки лозим боша мега мошина пеши шумо меоварден. Агар ки шумо харидор ки боше мошина ба Москва ба ки ҷое ки хоҳен оварда мерасонанд. Нархи мошина мега 100 000 рубл аст, бо муомила мекунам ва ё ки ва ягон мошино ки Opel ки дар Тоҷикистон боша мега алиш мекунем. Мошина дар Тоҷикистон буда фақат мошинои Opel кати. ҳар ягон вариантои хуби дига ҳам дошта бошем, пешниҳод кунем. Алиш ба мошини Тоҷикистон ва сумаки дар Москва 100 000 рубл бо муомила дорад. Хоб ин ҳамин рақамҳои соҳибшона ки рақамҳои Москва 24 соат кор мекунанд ва дар ин рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. кадоми шумо буда ки маъқул аст маромат занг занем ва маълумотои пурраша аз худашон гирем. лайкора фаромӯш насозем. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор раво кунанд, чӣ хеле ки боре ки набошад, борои шуморо аз территорияи Москва, Московская област, территорияи МКАД, территорияи метроҳо, дачаҳо борои шуморо қабул мекунам. ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, хоб Турсунзода, инчунин ба Варзо, хоб территорияи ба Хатлон 25 ноҳия, территорияи шаҳри Бохтар, Восе, Кулоб, Данғара, хоб территорияи Калхозобод, Панҷ, хоб Хуросон, Ҳамадонӣ обшин 25 ноҳияҳои территорияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи шаҳр ноҳияҳош оварда мерасонанд. се та рақам доранд ки ҳар се рақамҳошон кор мекунанд, ҳар сеш дар WhatsApp доранд. Компания Нака Ёқуб беҳтарин компания таҷрибаи чандсолаи корӣ дорад. бори шуморо бо гарантия соқу саломат бурда мерасонанд. агар маълумотои бештар хоҳем фаҳмида, шумо дар ҳамин рақамҳошон нависед ё ки занг занед, ба шумо маша фаҳмида метавонам. агар аз номи канали Рахш Теҷа гап занед, ба шумо скидка ва арзон мекунам. маромад бо компания Груза Перовска Нака Ёқубро ба шумо тавсия метавонем, метавонем ки ботона рӯй кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки молодёжный советский ВАЗ-2109 дар кузуфи хетчбек. соли 26 2001 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холӣ, авбиё мотори 1.5 литр, коробка механика. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та баллони ҳолати кория мегад 50%, хадавойшам мегад 50%, як моҳи дига ҳуҷҷат дорад. нав мега мотор кадаги аст, аккумулятори нав дорад. мошин мега камтар кор дора мега, камтар мелиж мега, тамом дига мошин мега созаи мехали светои металлик, мошин мега молодёжный. мошин мега срочно мега фурӯхта мешавад бо нархи 8000 сомонӣ ки бо муомила мешавад. нархи мошин арзон 8000 сомон. мошин қарор дорад дар ноҳияи Қабодиёнда. хоб ин ҳамин рақамҳои тисели соҳиб шуданд ки 24 соат кор мекунанд ва дар рақамҳошон имоам пайваст дорам. агар харидори аниқ бошем, бо занг занем, маълумотои пурраша аз худашон гирем. ина видеои мошин ва суратошам бо диққат тамошо кунем, метавонед занг занем, хатчон савдо кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Toyota Camry 2 светои сафед японка. соли 26 2007 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холӣ, авбиё мотор 2.4 литр, коробка автомат, сайстани мошин мега чоткай. мошин мега тозака гарини бадай,
срочно мегад фурӯхта мешавад. Нархи мошин мега 88 тай бо каунтар мега муомила мекунем. Агар шахсоне ки агар харидори аниқ боша мега тариқи телефон маълумотша метем ёки мошина мега омада аз пеш бинен ҳай савдо мешавад. Японка 2007 сол соётаи сафед рақамошон мегафон кадоми даки лозим аст марамад занг занем. ва агар шумо дар мамхали мошини фурӯшии хона замин квартира чизе ки дошта бошем барои фурӯхтан марамад рӯй кунем ва рекламаш мекунем. лайкотона фаромӯш накунем ва навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки срочная Toyota Corolla 1. соли 26 2004 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин авбиё мотори 8 литр коробка механика сайзтари мошин мега беҳтарин. мошин 7 моҳи дигар тонировка дорад, 4 диска, 4.90% кондитсионер, инам хеле свет мошинча мега чотка. нархи мошин мега 65000 сай ва мошин қарор дар шаҳри Душанбе. чанд қа арзон мекардагиша гуфтагӣ нестам. Бадро мошинча мега тоза илтимос мега беҳуда нороҳат накунанд, фақат харидории аниқ. хоб ин рақамошо мегафон аст шахсони дар камхари мошин ки лозим бошад харидори аниқ бошанд занг занем ва маълумотша гирен. ва аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозим бошад дар таги видео нависед. агар ки мо аз харидоро ҷудо кардем барои шумо пешкаш мекунем. лайка фаромӯш накунед, навора подписааш кунед. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Daewoo Tico ҳастае ки срочна бо нархи арзон. соли 26 1996 сӯзишвориш газ бензин авбиё мотори 0.8 литр коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега баъдрон ҳуҷҷатҳои солона мега тамом шудагӣ аст. мошин нарӯшка камтар кор дорад, касме чиз ки дига маҷош мега 100%. коробка соз, мотор соз, хадабой дорад. балонша мега ҳолати кория мошин мега фақат камтар касме чиз кор обшим камтар тозагӣ кардан кория мошина тамом. нархи мошин мега 9000 аст. бо арзон мекунем ёки ба ягон мошинои Daewoo Nexi ёки Daewoo Lanos ёки ваз бистар 010 ёки 010 ҳам боша алиш мекунем. ҳамин сериал мошин кати Nexi, Lanos ёки 010 кати алиш мешавад. кадоми усуш кати сум кати. хоб нархи мошина 9000 гуфтем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода неки Регарда. хоб рақамошон аст шахсони дар ки лозим боша марамад занг занед, маълумотша гирем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Opel Vectra A сайзтарини соз. соли 26 1990 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. авбиё мотори 6 литри простои коробка механикае. сайзтари мошин мега чоткае. мошин мега солша мега кӯна боша неки сайзтариш тоза. газ бензинаш мега ҳардаш кор мекунад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. радной краскай, варид кафидагӣ надорад. хоб балоншам ҳолат кора мошинча мега тоза. агар солшам кӯна боша неки мошин мега созае. мошин мега срочна мега фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомонӣ аст. бо муомила ва савдо мега дар назди капот мекунем. харидори аниқ боша мега муомилаи хуб дорад. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамошон мегафон кадоми шумо агар лозим ки бошад марамад занг занем, бештар маълумотша гирен. ва дӯстон азиз ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.